дунё ҳама хел одамо ҳастанд ва ҳама хел чорабино ҳастанд ки ба онҳо меҳрубонӣ мекунанд. шабнами Сурайо ин овозхони маъруфи тоҷик дар моҳи сентябр ба ҳаракати байналмилалии ҳамкорӣ барои ҷилавгирӣ аз бемории сил пайваста буд. ин ҳаракат аз сӯи Созмони Милали Муттаҳид сарпарастӣ мешавад ва Шабнам ба Нью-Йорк даъват шуда дар нишасти сатҳи баланд доир ба бемории сил дар маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид иштирок карда буд. ва иншоалло кӯшиш мекунем ки бисёртар кӯмак кунем ки ва бемориҳои сил камтар шаванд. ман фикр мекунам иншоалло чӣ қадаре ки метавонам дастгирӣ мекунам. кӯмаки афроди сарватманд ва шинохта ба афроди ниёзманду кӯдакони бепарастор дар иду маросимҳои мазҳабию давлатӣ анъана шудааст. аммо ин барои бори нахуст аст ки як ҳунарманд бо баҳонаи зодрӯзаш ба кӯдакони ниёзманду бепарастор ҳам кӯмак ва ҳам маросиму тафреҳ таъсис додааст. ин кӯдакон мунтазири Шабнами Сурайо ҳунарманди шинохтаи тоҷиканд, зеро онҳо меҳмонони хосаи ин ҳунарманд хоҳанд буд. Шабнами Сурайо тасмим гирифт имсол зодрӯзи худро на дар тарабхонаи бошукӯҳ ва ё тафрегоҳи мунаққаш, балки хонаи оддии кӯдакони шумораи 2 шаҳри Душанбе дар ҳалқаи атфоли бепарастору ниёзманд гузаронад. чанд сол боз шуд ки таваллуди худро ҷашн намегирам ва ман хостам ки дар рӯзи таваллудам бо ҳамроҳии ятимон беморон ҷашн гирам. Шабнами Сурайо барои ин атфоли бепарастору ниёзманд як дастархони бошукӯҳи рӯзи мавлуд бо ғизову шириниҳо омода карда буд. ҳамчунон барои бештар аз 90 нафар атфоли ин хонаи кӯдакон либосҳои гарм тӯҳфа кард. рамзи қаҳрамонони афсонаҳоро ба ҳузури ин атфол овард. Шабнам барои кӯдакон дар ин рӯз барои чанд соат дар нақши модар буд. орзу дорам ки ҳеҷ гоҳ ҳамин дустрӯякони ширин ва майбонро ҳеҷ вақт падару модаронашон сари роҳ накунанд. ростигап ман инора дидам ин қадар дилам дард кард ки аммо худо ба шукр мекунам ки ман имрӯз бо ино ҳастам. саломат бошед. атфоли хонаи кӯдакони шумораи 2 шаҳри Душанбе аз чанд рӯз қабл огаҳӣ доштанд ки дар хонаашон тӯй хоҳад шуд ва базморояш ҳам ҳунарманди шинохта аст ва барои ин ҷашн худро ороста карда буданд. имрӯз ба хонаи мо Шабнами Сурайо мебиёяд. овозхонаймон медонем. ҳамин дубасур апаи Шабнам овардем. дар хонаи кӯдакони шумораи 2 Душанбе атфоли то 4 сола парасторӣ мешаванд. аксари ин атфол бепарастору ятим ҳастанд. теъдоди ҳам гирифтори маризиҳои мухталиф аст. гурӯҳе аз ин кӯдакон ё танҳо падар доранд ва салом бародарони азиз, ман ҳастам ТВ Екатеринбург. акнун номи канали мо на танҳо Самбои ТВ Екатеринбург, балки ТВ Екатеринбург мешавад. касоне ки чӣ муроҷиате доранд, чӣ хоҳише доранд ки дар сайтҳои интернети YouTube, Одноклассник, Контакт, Facebook видеоҳои шумо, хабарҳои шумо, пешниҳодҳои шумо бошад, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. ҳар як пешниҳоди шуморо мо ба дил дида мебардорем. марҳамат бародарони азиз, шумо муроҷиат кунед. ҳар як он чизе бошад, хоҳе ки шумо мошин фурӯхтанед ё хоҳе хона фурӯхтанед, хоҳе ки шумо касеро ҷустуҷӯ доред ё ки шумо чизеро мехоҳед ки ба касе тӯҳфа кунед ва мехоҳед ки як сухан баҳри дӯсти худ гӯед, ё ки мехоҳед ки видеоҳое ки шумо талант доред ва мехоҳед ки дар сайтҳои интернетӣ ҳама тамошо кунад, марҳамат муроҷиат кунед. танҳо муроҷиат кунед ки ба канали Самбой ТВ Екатеринбург не танҳо
ба канали ТВ Екатеринбург. Сайти интернети мо сайти YouTube аст ки номаш самбои ТВ Екатеринбург буд, ТВ Екатеринбург шуд. Яъне хеле кӯтоҳ ва осонтар шуд барои шумо. Бародарони азиз, ТВ Екатеринбург дар хизмати шумо аст. Марҳамат, муроҷиат кунед. дар охири гуфтаниам бародарони азиз ки қисми дуюми киноро интизор шавед. Мо кӯшиш ва ғайрат дорем ки вақти муайян ёфта ин киноро ба навор гирем ва пешкаши шумо кунем. дар канали мо гузошта мешавад ҳар он чизе ки мо пеш аз кино ба навор мегирем. Чӣ хел мо киноро ба навор мегирем, пешкаши шумо мекунем. шумо дар канали мо метавонед ки тамошо кунед ки кино чӣ хел ба навор гирифта мешавад ва дар канали Садои умед шумо метавонед киноро ба пуррагӣ тамошо кунед. ва гуфтаниам бародарони азиз, 1-2-3 силкае ки ман дар поёни канал мемонам, дӯстон аст ва бонувон аст. бародароне ҳастанд ки хоҳиш мекунанд ки силкаи канали маро дар поён гузоред, то ки дигарро подписатсия кунанд. Саломат бошед бародарони азиз, хуш омадед ба канали ман. навори беҳтаринро акнун тамошо кунед. То боздид.